ассалому алейкум бинандагони азизу арҷманди телевизиони симои шаҳри Панҷакент. Барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. субҳи санаи 3 октябри соли равон таҳти раёсати раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода маҷлиси ҳафтавори назоратӣ баргузор гардид. зимни он нақшаю вазифаҳои муайяншуда мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт ва дар назди роҳбарон дастуру супоришҳои навбатӣ гузошта шуд. субҳи санаи 3 октябри соли 2023 дар толори калони маҷлисгоҳи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи назоратӣ назди раиси шаҳр баргузор гардид. дар ҷаласа асосан 5 масъала: рафти омодагиҳо ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, иҷрои нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ, рафти кишти тирамоҳӣ, обуна ба матбуоти даврӣ ва омодагиҳо ҷиҳати дар сатҳи баланд таҷдид намудани рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ ва вазифагузориҳо қарор гирифт. аз рӯи масъалаи якум рафти омодагиҳо ба сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон гузориши муовини раиси шаҳр Дӯстбойзода Хисрав шунида шуд. иттилоъ дода шуд ки ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру деҳоти Панҷакент бунёди беш аз 1000 иншоот ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз 250 адад иншооти таъиноташ гуногун ба истифода дода шуд ва ҳоло дар даҳҳо иншооти дигар корҳои сохтмонӣ бо вусъат идома дорад. ба роҳбарияти кумитаи идораи замин, бахши меъморӣ ва шаҳрсозӣ, идораи сохтмони асосӣ супориш дода шуд то ҳамаи сохтмонҳои худсарона дар шаҳр бартараф карда шавад. оид ба рафти иҷрои нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ ва кишти тирамоҳӣ муовини раиси шаҳри Панҷакент Хушвақтзода Эркин гузориш дод. вобаста ба ин масъалаҳо ҳисоботи раисони ҷамъиятҳои деҳот ва маҳаллаҳои шаҳр шунида шуд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ масъулонро ҷиҳати бартараф кардани камбудиҳо ва дар муҳлати муайян гардида таъмини нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ вазифадор намуд. ҷиҳати дар сатҳи баланди сиёсию фарҳангӣ баргузор намудани рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон гузориши муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ шунида шуда, масъулони дахлдор супориш гирифтанд ҷиҳати насби шиору овезаҳо дар сатҳи баланд омода намудани барномаи фарҳангӣ, баргузор кардани конференсияҳо, мисҳои мудаввар, чорабиниҳои маърифатӣ, тадбирҳои зарурӣ андешанд. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ эродҳои ҷиддии хешро вобаста ба фаъолияти муассисаҳои тандурустӣ ва маориф баён намуда ҷиҳати рафъи камбудиҳо масъулин супориш гирифтанд. аз рӯи масъалаи панҷуми рӯзнома рафти иҷрои нақшаи обуна ба матбуоти даврӣ муовини раиси шаҳри Панҷакент Санъат Тоҳирзода гузориш дод. дар идомаи ҷаласа раиси шаҳри Панҷакент оид ба масъалаҳои зерин иҷрои нақшаи андоз, фаъолияти муассисаи давлатии рекламаи берунӣ ороишӣ ва чароғонкунии шаҳр, корхонаи давлатии фаръии хоҷагии манзилию коммуналӣ, бахши ҳифзи муҳити зист, идораи шабакаҳои барқ, тоза кардани кӯчаву хиёбонҳои марказӣ, шабона чароғон будани кӯчаҳо ба масъулин супориш дод. ҷаласаи ҳафтавори назоратиро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуда аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард вазифа ва супоришҳоро бо дарки баланди масъулият дар муҳлати муайян шуда иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Моҷон Холов. рӯзи қабули шаҳрвандон бо иштироки муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода баргузор гардид ва барои омӯзишу баррасии муроҷиатҳои шаҳрвандон масъулин вазифадор шуданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. طبق جدول تصدیق گردیده هر هفته روز شنبه در طلور مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهری پنجکند قبول شهروندان برگزار می‌گردد. این نوبت از طرف معاون یکم رئیس شهر محمد صادق سفرزاده عرض شکایت و درخواست مراجعت شهروندان شهر و دهات پنجکند شنیده شد. بیشتر مردم با مسائل تقسیم زمینی نزدیکاولیگی، کمک مادی و مالیوی، دستگیری در معالجه رایگان، تحصیل رایگان فرزندان در مکاتب عالی،
кӯмак барои оилаҳои ниёзманд, таъмири манзили зист, таъмини об, таъмири роҳҳои автомобилгарди кӯчаву маҳаллаҳо, кӯмак намудан ба оилаҳои муҳтоҷ бо ангишту ҳезум дар мавсими тирамоҳу зимистонгузаронӣ ва монанди инҳо ба намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр арзу шикоятҳои худро баён намуда, ҷиҳати баррасии мушкилотҳои ҷойдошта посухи мушаххас пайдо карданд. муовини якуми раиси шаҳр Муҳаммад Содир Сафарзода дар навбати хеш вобаста ба муроҷиати шаҳрвандон масъулонро вазифадор намуд, то дар доираи қонун арзу дархости шаҳрвандон сари вақт ҳал карда шавад. мақсад аз баргузории қабули шаҳрвандон ҳам ҳамин аст, яъне бохабар шудан аз мушкилиҳои мардум ва сари вақт ҳал намудани онҳо. идомаи барнома. бемории сӯхтанӣ ки бо номи сибирская язва машҳур аст, як бемории хавфнок ба ҳисоб меравад. дар ин бора таваҷҷӯҳ намоед ба андешаҳои мудири маркази саломатии ҷамоати деҳотӣ Моғиён Анора Ҷалилова. бемории сӯхтанӣ ҳазор солҳо пеш аз ин дар тамоми ҷаҳон маълум буд. сӯхтанӣ ё худ сибирская язва дар қаламрави мамлакати Русия ба қайд гирифта шуда буд ки ба номи ин беморӣ ба ин давлат вобастагӣ дорад. сабаби беморӣ, ангезандаи беморӣ васикулус антоксин мебошад. бактерияҳои беҳаракат буда қобилияти ҳосил намудани ғилофакро доранд. манбаи сироятии ангезаҳо ҳайвоноти касал мебошанд. масалан буз, гӯсфанд, гов, хар, шутур. одам дар натиҷаи кор доштан бо ашёҳое ки аз чорво гирифта пӯст кардани чорво, пора кардани гӯшт ва ғайра сироят меёбад. дар шахсоне ки ба коркарди пашм машғуланд, ангезаҳо тавассути чангу гард сироят карда метавонад. кӯрмагаз ва хомӯшак низ ангезандаи сӯхтаниро метавонанд паҳн кунанд. давраи ниҳонии сӯхтанӣ аз чанд соат то 14 рӯз, беҳтар 2-3 рӯз аз намуди пӯст то 98% бемории мазкурро ташкил медиҳад. бештар қисмҳои кушодаи бадан иллат меёбад. ҳангоми ин беморӣ дар сар, гардан ва лобпардаҳо, даҳону бинӣ баромадани захмҳои вазнин аст. захм одатан аз як ва баъзан то 20 то пайдо мешавад. дар ҷойҳои даромадгоҳи ангезаҳо пайдарпай папула, везикула, захм яра инкишоф меёбад. дар рӯи бинӣ, лаб, рухсора пайдо гаштани захм хавфи калон дорад, зеро вара мумкин аст бо рози болои нафас паҳн шуда боиси буғишавӣ ва марг гардад. пешгирии беморӣ. роҳҳои пешгирии сӯхтанӣ сиҳат нигоҳ доштани чорво мебошад. чорвои касалро ҷудо карда ҷасади онро сӯхтан лозим аст. шахсони бо чорвои касал ё маводи сироятнок сару кор доштаро дар тӯли 2 ҳафта бояд аз назар гузаронед. дар сурати ин беморӣ гумонбар шудан чунин ашхос мавриди табобати зидди бактериявӣ қарор дода мешаванд. моякобии одамон ва ҳайвонот ба ваксинаи зиндаи хушк хеле муҳим аст. дар вақти касалии пӯст бояд он ҷои зарардидаи пӯст ки тағйироти газакӣ дорад ва онро сибирская язва мегӯянд, яра накунем. ин метавонад сироятёбии хунро оварда расонад. дар филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Арванд дар шаҳри Панҷакен ба рӯзи ҷаҳонии амонатгузорон даври дуюми истифодабарандагони ҳамёни фаъоли мобилӣ ҷамъбаст гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. дар филиали ҷамъияти саҳомии пӯшидаи бонки Арванд ҷамъбасти даври дуюми истифодабарандагони ҳамёни фаъоли мобилӣ ва таҷлили рӯзи умумии ҷаҳонии амонатгузорон баргузор шуд. эҳсанов ҳалим иҷрокунандаи вазифаи директори филиали бонки Арванд чорабиниро ифтитоҳ намуда ҳама иштирокчиёнро бо рӯзи амонатгузорон ки ҳамасола дар охири моҳи октябр қайд мегардад шодбош намуда ба мизоҷон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуд. ҳамаи шуморо ба муносибати рӯзи байналмилалии амонат ки дар тамоми рӯи дунё даҳаи охири моҳи октябр таҷлил карда мешавад табрику таҳният мегӯем ва ҳамаи шумо барори кор муваффақият хоҳонем. ва имрӯз бонки Арванд бениҳоят хурсанд аст ки шумо ба мо эътимод доред ва бо бонки мо ҳамкорӣ менамоед ва мо низ дар навбати худ вазифадор мегардем. муваззаъ ҳастем ки ҳар ягон амонате ки шумо ба мо бовар карда гузоштед, вазифаи мо хизмати босамар барои аҳолӣ мебошад.
мақсаду мароми ин чорабиниро эҳсанов ҳалим иҷрокунандаи вазифаи директори филиал чунин шарҳ дод. ҷанбасти даври дуюми истифодабарандагони фаъоли ҳамёни мобилӣ ва инчунин таҷлили рӯзи умумиҷаҳонӣ амонатгузорон имрӯз дар бонки Арван иқдом гирифтем барои он мизоҷоне ки дар ду давр фаъол гаштанд ва ғолиби озмун гаштанд бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қаддонӣ намоем ва он муштариёне ки тӯли солиёни дароз бо мо ҳамчун амонатгузор фаъолият менамоянд ва аз боварияшон мо имрӯз баҳраманд гаштем ва онҳо аз хизматрасониҳои бонки Арван истифода мебаранд бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қаддонӣ намудем. ин тадбирҳо имкон медиҳанд ки мизоҷон бо бонки Арванд ҳамкориро боз ҳам беҳтару бештар баромонанд. гузориши Хаём Ҷураев, Дилшода Ҳалимова ва Мартаба Раҳмонова. бинандагони гиромӣ, қабл аз фарҷоми барнома мутаваҷҷеҳ бошед ба якчанд эълон. ба таваҷҷӯҳи сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент мерасонем ки аз санаи дуюм то 9 ноябри соли 2023 дар кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакент намоишгоҳи молҳои ҷумҳурии Ҳиндустон баргузор мегардад. дар намоишгоҳ маҳсулоти заргарӣ, хӯрока, пӯшока, ороишот, ҳунарҳои дастӣ ба намоиш гузошта мешаванд. ёдрас мешавем ки намоишгоҳ аз соати 9 то соати 18 фаъолият мекунад. марҳамат ба намоишгоҳи молҳои ҷумҳурии Ҳиндустон. ҳамдиёрони азиз, солҳои охир бо мақсади таъмини фазои иттилоотӣ бо иқдоми роҳбарият ва кормандони эҷодии ширкати садо ва симои шаҳри Панҷакент моҳномаи симо ба нашр мерасад. нашрия бо сифати баланд ва ранга чоп шуда гузоришу хабарҳо, мусоҳибаҳо, мақолаҳои таҳлилӣ ва аҷоиботи олам бо фарогирии ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷаҳон чоп мешавад. хушбахтона шумораи муштариён ва ҳаводорони нашрияи симо пайваста меафзояд. бинобар ин ба таваҷҷӯҳи сокинони шаҳру деҳотамон ва кишвари хуршедиамон мерасонем ки маъракаи обуна ба нашрияи симо бо муваффақият идома дорад. обуна дар идораи ширкати садо ва симо воқеъ дар шаҳри Панҷакент, хиёбони рӯдакӣ, ошёнаи сеюми кохи устод Лоиқ Шералӣ қабул карда мешавад. телефонҳо барои тамос 54105 ва 92 733 59 95. такрор мекунам 54105 ва 92 733 59 95. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии Пайғом. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.